Салом алейкум дӯстон ва бинандагон ва мухлисони доимии шабакаи мо. Инак бо хоҳиш ва дархости шумо бародаро нархи арматур, бушка, шифр, ина турбай аз 21 семен нархи стройматериал. Бародаро тахта, гипс, профил ҳамааш ҳаст. Ози нарх навои ҳамаро пешкаши шумо мегардонем. Ина дӯстон сими даҳак гладкиш як донаш 30 сомон 6 метра яка 5,85 ина буда аму 6 бигем 20 сантиметр кам. Не арматури 16 ғавс яка зм ғавс дона 6 сомон яка 37 сомон 57 сомон донаш 57 сом. И арматури 10 яка чандиян даҳо 30 сомон арматури 10. И 14 ғавс я и 14 тинка яка иша ғавс иша ғавс чанда ишака иш 40 сомон иш 45 сомон. Ина арматуриш 11 и 15 яка 16 ям чанда и 16 47 сомонӣ як донаи 6 метраш ина 5,85 6 не 5,85 на. И бушко чанд яка калонаш майдаш калонаш ятонага депуса 1380 сомон 500 литраш 770 сомон. Ина бародаро нарх наво дар Фархор. Шифр 50 сомонӣ ай агар обтоби бигиранд 49 сом ака. ЖДМ Ҳисор шифрои Ҳисор буда ина бародаро. И шишо квадрат не яка ёки квадрат 600 сомон. Ина бо шиша барои треза шифр 50 сомон. Агар обтоби бигири бисёртарак нархи обтоби 49 сомонӣ мешава. Ӯ симо чанд яка метракиё? Килои 10 сомон сими 6 ина бародаро. Килош 10 сомонӣ. И турбо чанди ака я донаш? 150 сомон. Размери чанди акаи? 170 17 150 сомон донаш. Аями бодора 120 сомон ака. Дора бо 120 сомон ина бо бадай 75 сомона. Ё 75 сомоша. Ана ё 75 сомона ина бародаро. Турбай аз 21. Неҷа сетка буда, сетка 10 метраи ката дона 135 сомон. Ай пенаблок ҳами қай ака ёки бо дорем? Пенаблок надошта, пенаблок камтар буда, ҳам қадар монда. 15 ба 60 ай, газоблок. Ҳа, 10 паҳмишай, ғавси ҳами блок 10 ай, ширинаш паҳмиш 30 ай, дарозиш 60. 15 сомон. Ина бародаро семент 49 сомон маркаи 500. Сементи моҳир. Направляющиҳо чанд яка? Ё 14 не ё 16 ғавсарак. Ҳа бологина. Не ё 16 сомон направляющий. Иш 14 сомон донаш. Профило я намуд дори ду намуд. Се намуд, чандиян профило? Ё 20 сомона я? 25 сомон не ё неки ғавсан. Я 25 сомон ҳа навоз. Ёш 23 сомон ина. 800 грамм, 900 грамм, 1 кило. 800 900 1 кило ҳа. Се намуд профилина. И навардона яка ёҳон бологиё. Чандия навардоно? 70 сомон 4 метра нака. 70 сомон на навардон бисёриё ҳамин нархи навардона интересоват мекунем бародаро. Ина нарх навардон донаш 70 сомон 4 метра ина. Ана сетко барои кладкара чандия нака? 7 сомона будай, 10 сомонаву 12 сомона. Инами 175 сомаи тахтохи, а? Сороковкаи пурраи якум сортаи 6 метра яка, а? 175 сомина. Бо ҳаста 165 сомона. 145 сомашам ҳаста яка, а? Якум сорт, дим сорт, сеюм сорт. Бо 135 сомам будай на сороковкаи 6 метра. 4 метраш ҳаста ё не? Чанда 4 метраш? 105 135 сомон 4 метраш ина бо сороковко. Ина 50-ка тахта, 50-каи пурра. Чанд сом якаи? 195 сом ина 50-ка ғавс. Якум сорти пурраш. 20-ко чанд яка? 20-ка ина 95 сомони. 95 сом, 90 сом, 20-ка да намуд доштай. Рекаи патшифр дори яка ё не? Чанд я рекаи патшифр? Оно. 45 то 60 сомона рекаи патшифр бародаро. Инҷа утеплителам буда, утеплител рулон чанд яка? Стекловат ҳамун пашмаки тарик. 170 сомони як рулон. Чанд квадрат ҳам як рулонш яка? 12 квадрат. Як рулонаш ина бародаро. Ина бародарои ҷабда гипсакардони узбекӣ 47 сомон донаш. Шпаклёвкаи узбекӣ кадомоша яка? А, у кабуто? 60 сомон ина шпаклёвкаи узбекӣ. Фирмаи Бегабикс, ҳа? А, Мегабикс. Фирмаи Мегабикс. Аҳа, ина ана истонага Мегамикс. Ҳа, 60 сомон. Фуген чанда яка қопчаш килош чанда? Узбекиш 110 сомон қопчаш, қазоқиш 130 сомон. Ай шпаклёвка чандияй? О. 33 сомон ина шпаклёвкаи тоҷикӣ бародаро. Шпаклёвкаи Тоҷикистон 33 сомон қопчаш. Плинтусои ҳуи ҳаст яка дарунда. Плинтусо дарунда хай гилоша рӯ мебурорем. Турбо чандияй? 150 чи? 56 13 сомонай, 76 20 сом, 125 сом метраш ака. Метраш ина турбо пластики. Инҷа ина нархи профил турба. Профило чанд яка? 1.6 ташинаш 8 ба 8 я? О, 8 ба 8 метраш чанда? 68 сомон ина бародаро метраш. Бисёриёт барои дарвозаву чойло ба гуфта будем, намиё как надай. Бо ғавс дора идака? Ина иҷада ина будай бо ғавси шайҳуда ғавстар 8 ба 8. 1.8 ташинаша 75 сомон ина метраш бародаро. Профилои майдак чандияй? Барои маяка бисёртара кира истифода мебарем. 8 сомон ина метраш бародаро. Ина ҷоя, ина барои качаи турба цинковани чандия метраш акаи? 95 сом? А, 75 сом. Турбаи барои качаи на бародаро, занг намезана. Ба сарусар намепурсам. Метраш 75 сомон. Ацинковани. Ана ё чанд яка? Ё 55 сомон буда, 50 сомона. Не профило чанд ба чанд яка? 8 ба 4 я. 50 сомон метраш 8 ба 4. Я намуда яка? Ғавс чанда ямиё? 55 то 60 сомон ғавсоша. Ҳанаи 4 ба 4 чанда яка? 4 намуда то 40 сомай ай 25 сар мешаванд. И сенаи пешинаша яжда. О, дигар сенаи пешина. Анаи 2 ба 3 ё 2 ба 4? 2 ба 4 я. 20, 25, 28, 33 сомон. 20 сомон буда ина бародар. Инаи 4 ба 4 ғавсараи бо ака, 30 сомон ина метраш. Ин чанд ба чанд яка? Иам 8 ба 8. А, 7 ба 7 и. И чандай? 70 сомон, 60 сомон. Инаи 2 ба 3 яка? 4 ба 2 ишам. Ташнаш 1 8 35 сомон донаш. Ина бародаро. 22 сомон, 27 сомон уголокай, 5 6 ина бародаро. Значит 27 сомаш шашакошай. Ина шашай. Ёш панҷан. Турбо. Турбо барои чойлоба. Пояи чойлоб да аҷоиботан. Баъд казирок дам барои казирок бурориам мешавад. Профилда турба хуб айдонуша бетон мерези сириб меояд бо. 90 тинкиш 55, ғавсиш 75, а? Ё ғавсшай. Вош тинк яка, а? Яъни турбо чанд ян? Метраш, 28 сомон. Турба чанд яками? 40? А, 32. Турбаи 32 28 сомон на метраш. Ина бародарон нархи плинтус. Инаи 14 сомон. Паҳмиш 9 сантиметра. Ҳанаиш 10 15 сомонӣ. Ишам 15 сомон 10. Ишам 15 сомон. 15 сомон, 14 сомон, 12 сомон плинтус буда ина бародаро. Правилаи 3 метра 90 сомонӣ. Нархи галаген 18 сомон, 3 намуд гирён мешавад. Галагени шишагӣ.